20 دکبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Токио бо сарвазири Ҷопон хонум Санаи Такаичи мулоқот намуданд. Дар вохӯрӣ доираи васеъи масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Ҷопон баррасӣ шуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хонум Санаи Такаичи барои пазироии самимӣ ва дар сатҳи баланди тадорукотӣ баргузор кардани ҳамоиши муколамаи Осиёи Марказии Ҷопон изҳори сипос намуданд. ҷонибҳо ҳамкории ду давлатро баррасӣ карданд. Ба фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ рушди муколамаи байнипарлумонӣ ва фаъолияти масири гурӯҳи дӯстии байнипарлумонӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод ва сармоягузорӣ, татбиқи лоиҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва инфраструктурӣ дар Тоҷикистон аз мавзӯоти муҳими мулоқот буд. Оид ба ҷалби сармояву технологияҳо ва қарзҳои имтиёзноки Ҷопон, иштироки ширкатҳои пешрафтаи ҷопонӣ барои ташкили корхонаҳои муштараки саноатӣ дар соҳаҳои электроника, нақлиёти автомобилӣ, дорусозӣ, коркарди маъдан ва кишоварзӣ табодули андеша сурат гирифт. Пешниҳод гардид, ки барномаи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ барои 3 соли оянда 2026-2028 қабул карда шавад. Ба ҳамкорӣ дар соҳаи иқтисоди рақамӣ ва зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. ҷалби ширкатҳои ҷопонӣ барои азхудкунии конҳо, таъсиси корхонаҳои муштарак дар соҳаҳои коркарди пахта, пилла, сабзавоту меваҷот ва растаниҳои шифобахш зарур шуморда шуд. Соҳаи сайёҳӣ аз ҷумла сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ ва истироҳатӣ, бахшҳои фарҳангиву башарӣ, бахусус маориф аз самтҳои ояндадори ҳамкорӣ номида шуд. Барои зиёд кардани ҳиссаи бурсияҳо оид ба омода намудани мутахассисон дар соҳаҳои тиб, техникаи авиатсионӣ, амнияти иттилоотӣ ва ҳифзи муҳити зист изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. ҳамкории фаъоли Тоҷикистону Ҷопон дар созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ бахусус Созмони Милали Муттаҳид ва дастгирии tashabbusҳои ҳамдигар дар доираи онҳо таъкид гардид. Гуфта шуд, ки мо кишварҳои Осиёи Шарқиро ба ҳайси шарикони муҳим дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ, аз ҷумла тағйирёбии иқлим, амнияти озуқаворӣ ва мубориза бо бемориҳо мешиносем. Дар фароварди суҳбат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сарвазири Ҷопон даъват намуданд, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф биёранд.